аксияи калон дар анами намуд шарфҳо. Духтаро нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯванд. Материалошон маечняи марамат сангоша бинед Сваровский тоза 60 сомона, леки аз дыта зиёд доставка меша. Ина марамат касседа дар кора. То охири навора тамошо кунед. 60 сомонӣ будай. Нигоҳ кунед чанд расветкаи фасони хушрӯ дора. Ман рақамашона мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Доставка доранд. Ина калонай хушрӯвай сангчош оригиналай 2 донаш 120 сомон меша. Ихе донаш гӯё 60 сомон охи донаи якташ. Доставка айдита болояд. Духтаро ина кассе шарфгир буд сиёшам астай. Ина сафеду дигар цветошам астай. Ана ин моделоям хушрӯванд. Духтаро и ваяй королевский мрамор яъне барачаву гирбишин якҷоя штагиай хушрӯ. Ҳозир ман дигар цветоша нишон метам. Иноям 60 сомонай, леки айдита боло доставка мешавад. Диташ 120 сомон. Хулас бинависен бо маълумоти бештар аз хучон пайдо кунен. Ина ҳозир ман расветкоша ҳамаша нишонтон битем. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Расветкора диден чӣ қадр хушрай. Ҳозир пачка расветкош ваёшам нишон метем. Боварӣ дорум маъқултон меша духтаро. Марҳамат. Ира бинен. Ишаишта хушрӯ. Шарфҳо калонай, фасонай. Ина кассе шарфгир буд. ҳатман дархост кунен. И фақат доставка катияй. Мана пачкаошона бинен духтаро. Инами цвето ҳамаш ҳастай. 60 сомонай як донаш. Бо касе ки оптовӣ мегира бо арзонтар мешава. Мана марамат нигоҳ кунед. Интихоба бинед чӣ қадр бисёрай. 60 сомонӣ айдита боло доставка дора. Саракои хушрӯ доингои фасон пурсида буде. Марҳамат иглора хушрӯгиша бинен. Ина тигровиёш астай. Мана и цветош астай. Ҳам фасонан. Нархошон 80 сомонай. Нарх як либос 80 сомонай. Леки фақат ду либос доставка мешава. Марамат ду либосаш яъне 160 сомон. Марамат нигоҳ кунед санг қулабша бинед. Инам хеле задагиай. Ина дидед сангошон анам хеле сангои заводской аст. Кам хеле санган. Сваровский нест. Марамат ина касседа дар корай 80 сомон доинги фасони хушрӯ. Ина иҷада бо дигар моделош ҳам ҳаст. Мана нигоҳ кунед чӣ қадр доингои хушрӯ. Ҳамаи ҳамин 80 сомон ай духтаро интихоб кунен. Кадомеш маъқултон мешава интихоб кунен. Доставщик дар бурда шумода мерасона. Рақамашон аст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо метавонен муроҷиат кунен. Тамошобинони азиз нигоҳ кунед хушрӯгии паплинора. Паплинои доинган. Марҳамат. Ина касседа дар корай. Сангошон заводской. Сангои Сваровский нест. Ина пешаки гап занамтона. Ина 80 сомонай. Фақат ду либос доставка мешава. Марҳамат. Ина касседа дар корай. Аз ду либос боло доставка меша. Хушрӯгиша бинен. Беҳад фасонан 80 сомонӣ. Иҷада бо медонен ина хел гулои майдашам ҳастай. Иёям 80 сомонӣ. Диден чӣ қадр хушрӯай. Ина ё гулои пекай. Иёям 80 сомон. Тамошобинони азиз марҳамат нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯванд. Ино доинган ваян нусхои ипек. Марҳамат касседа ина мехе паплинои доинги нусхаи ипек дар корай. Муроҷиат кунед. Ина нусхои атласиям ҳастай. Атласиям бисёр мепурсанд. Ҳамаи ҳамино 80 сомонай. Як либосаш 80 сомонай. Не ки айди либос боло доставка мешава. Сангошон заводской. Сангои Сваровский нест. Марҳамат ина касседа дар корай. интихоба бинед чӣ қадр бисёрай. ҳамаш як нархай 80 сомон. Доингои гулои новинка омадай. Духтаро нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯай. Марҳамат ина сангча дора. Сангошон заводской. Сваровский нест. Духтаро марҳамат ина метавонен интихоб кунед. Чанд гулои хушрӯ дора. Ина ҳамаи ҳамино 80 сомонай як либосаш. Касе ки ду либос мегира ба доставка дора. Ира бинед чӣ қадр хушрӯ 80 сомонӣ. Инаи моделоям новинкаян 80 сомон. Сангча дор. Ина дидед 80 сомон кадомиша мегирен.